Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз сайбардорон мерседес компрессора ки соли бароишош 2000 сол аст. душориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 2 литр аст. коробкаш механика ки мошина ҳолаташ беҳтарин аст. мошин 4 та диска, 4 та балони 80%, салон тоза, магнитофон, электропай, кондиционер ҳамаш кор мекунад. мошин 100% сазид, ягон рӯз задаги пуштагӣ надорад. мошин фақат вариантҳои алиш дорад, не ки хай кадоме ки мехоҳад сумкатям мешава мега соҳибшон. мошин айни ҳол дар ноҳияи Темурвалӣ қарор дорад. нархаш 50000 сомония ки бозам муомила мекунем мега, не ки фақат вариантҳои алиши ба мошинои дар Москва буда. кадомтон дар Москва мошин дорад, агар алиш кунем ба мошин дар Тоҷикистон буда, ина вариантҳои хуб номерои Тоҷикистоншон ва номерои расшон аст. дар ин номерошон имо, ватсап, вайбер пайваст доранд. ва кадоми шумо агар маъқул аст, яъне ки алиш мекунед, марамат дар ин рақам муроҷиат кунед, бештар маълумот гирем. аз шумо хоҳиш ки фақат лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо ватсаптон падилса кунед. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон Daewoo Matiz аст ки соли бароишаш 1999 сола мега соҳибшон. хобсудишвариш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механика мега, мошина ҳолаташ беҳтарин аст, яъне ки 4 та балонои 90%, ҳуҷҷат 1 сола ҳаст. дудари пеш электропакет, салон тоза, нормал, магнитофонамаш 100% кор мекунад. мошин мега дар ҳолати кори қарор дорад. айни ҳол дар ноҳияи Қумсангир қарор дорад. нархаш 16000 сомония ки боз арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон. срочно сум дар кора мега, яъне ки арзон мешавад. ба кадоми шумо агар хеле мошин дар кора аст, рақамҳои Тоҷикистоншон ва рақамҳои расмишон аст, ватсап пайваст дорад, метавонед ки маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. дӯстон, шумо агар хеле мошини фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза, чизе ки барои фурӯш, барои реклама дошта бошед, дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯш дар реклама намемонем. аз шумо фақат хоҳиш ки лайкотонам мондан гирем, видеонавора падилса кунед. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон Opel Astra F аст ки дар кузови хечбек, яъне ки мошинчаи маладёжни соли бароишаш 1997 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 1 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. аккумулятори пачка, кожаи салон, 4 та балонои пачка, 4 та диска, салон тоза, магнитофон, задаги пуштагӣ надорад. мошин пони худ маладёжна, мошинча тоза мега, бе ягон камбудӣ. мошин дар ноҳияи Ёвон айни ҳол қарор дорад. нархаш 35000 сомония ки бозам арзон ва муомила мешавад. вариантҳои алиши ҳастанд. бо мошиное ки дар Россия бошанд алиш мекунем мега соҳибшон. ягон намуд мошинаи соз бошад, мега хундаи саляф, ягон солои нав ки мега барои таксизанӣ мега мошинаи соз бошад, болоиш пул метавад алиш мекунанд. дӯстон, кадомтон хеле мошини алиш дорем, марамат рақамошон аст, метавонед дига маълумот пурраша аз рақамошон гиред. ватсапам пайваст доранд. мошини фурӯши навбатӣ аз сайбардорон Opel Astra аст ки дар кузови караван чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед. соли бароишаш 1998 сол аст. душориш бензини холия мега соҳибшон. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати кори қарор дорад. 4 та балонои 50%, салоншам нормал, магнитофон, раднои краска мега. мошин срочно мега мефурӯшад. мошина мега бо нархи арзон. дӯстоне ки хеле Astra, яъне ки караван арзон суроғ карда буданд. ина ба шумо вариантҳо. нархаш 32000 сомония ки нашуд арзон кардан, ягон чи гуфтагӣ нест соҳибшон, ягон чи қайд кардагӣ нест. дар ноҳияи Фархон қарор дорад. ба кадоми шумо агар мошин маъқул ягон вариант доред ё ки мехарен, рақамошо дар поини видео аст. марамат дига маълумот пурраша аз рақамҳо поён мода гирем. фақат аз шумо хоҳиш ки ҳамин лайкотон намонед. фақат меҳнатоне ки меҳнатои моро қадрдонӣ ки лайкотон намонед. чӣ мошине ки дар кора нависен, албатта пешкаштон мекунем. мошини фурӯши навбатӣ аст. дӯстони азиз, Toyota Corolla аст ки дубайскай, соли бароишаш 2005 сола мега соҳибшон. сӯзишвориш бензини холия аст. объем мотораш
1.5 литри простой коробкаш автомат аст. Мошин мега сайсяниш беҳтарина 4 та диска, 4 та балонои пачка, кондиционер, яъне ки ҳамаш кор мега электропакет, салон тоза, магнитофон, монитор ҳамаш қоидавӣ мега соҳибшон. Мошин мега срочно мефурӯшем. Дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дод. нархаш 53000 сомон, яки нархи ахиронша мега дига арзон намешава мега соҳибшон. Мошин мега бе расходай. баъдор ягон маълумот агар ба шумо лозим боша марамат метавонед ки дига маълумот гиред, фақат одамони харидор боша мега дига арзон намешавад. Мошин мега 100% марамат. мошини фурӯши навбатии сайбаъдорон Opel Astra F аст ки дар кузуфи караван свети сафедаш соли бароишаш 1997 сол аст. судишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 6 литри простой, коробкаш механика аст ки мега мошина ҳолаташ беҳтарина мега 4 та диска, 4 та балоно, яъне ки 60%, салон тоза мега, магнитофон, радной, краска сафеда мега. мошин мега бо нархи арзон мефурӯша мега срочно. мошин дар ноҳияи яъне ки шаҳри Вахдат айни ҳол қарор дорад. нархаш 25000 сомон, яке нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест соҳибшон. кадомтон агар ки мехаред марамат рақамошон ҳастан метавонед ки бештар маълумот шавед. мошинча 100% мега соҳибшон. ягон камбудӣ бошад хайхчон бо ба шумо мефаҳмонам. дӯстон фақат лайкотона мондан гиред, видеонавора метавонед ки силкаша падиса кардан гиред. чӣ мошине ки дар кораи нависед албатта пешкаштон мекунам. агар ки шумо ягон мошини фурӯшӣ дошта бошед хоҳед реклама да мондан, метавонед ки маълумотош қатъи суратош дар номери имо васап партоен фурӯшда мемонед. мошини фурӯши навбатии сайбаъдорон Opel Astra F аст ки дар кузуфи хчб соли бароишаш 1996 сол ки судишвориш бензини холия мега соҳибшон. авио мотораш 6 литри простой, коробкаш механика мега. мошин соза мега камтара кор дора мега. фақат ами кузуфу хадавӯ кадан накунад. кузуфуш камтара кор дора мега соҳибшон. дига ҳамаҷош 100%, салон тоза, магнитофон, балонош нормальне, радной краска ҳамаҷош 100%, фақат кузуфу камтар хадавӯ мега ами кор дорад. хайбо худо ани қадам мегирин. мошин дар шаҳри Душанбе тарафҳои Хитои Бозор да мега, тарафи Душанбе ҳам тараф да мега. мошин соҳибшон нархаш 17000 сомон мега. кадоме ки мехарад бо муомила мекунем срочно мега сум дар курай. мошин беҳад нархаш арзон бардор хай камтара кор доштай. кадомтон мехаред марамат рақамошон дар поини видео. агар ки нафрӯхта бошад метавонед ки шумо рафта савдо кунед. фақат одамони харидор мега биёд айб пеш бинад. савдо дар назди капоти мошин мега мекунем срочно мега соҳибшон. марамат занг занед. мошини фурӯши навбатии сайбаъдорон Mercedes Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1997 сол аст. судишвориш бензини холия мега. авио мотораш 1.8 литр аст. коробкаш механика аст мега. мошина сайсяниш беҳтарина мега соҳибшон. 4 та диска, 4 та балонои 60%, люк, электропакет, салон тоза, радной краска, магнитофон ҳамаш кор мекунад. хайбо ягон маълумоти пураша бо айхудаш мегирен. мошин дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ қарор дорад. на тарафи калхозобод меша, тарафи чапаи Дустони Азиз. нархаш 44000 сомон, ки бозам арзон ва муомила мекунем мега дар назди капоти мошин. фақат одамони харидор бошанд. марамат дига маълумотша аз соҳиби мошин гирем. Opel Astra F аст бардор азиз дар кузуфи седан. мошини навбатимон соли бароишаш 1994 сол аст. судишвориш бензин газ дорад кор мекунад. авио мотораш 6 литри простой, коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балонои 60%, радной краска ҳам металлик аст. дӯстони азиз хадавӯ дорад мега ва салоншам нормалия. срочно мега сум дар кура мега. мошин дар шаҳри Хучанд бардор, не ки кадоме ки дар Хучанд бошад. мошин арзонак седан. нархаш 18000 сомон бо ҳамира мега савдо мекуна мега соҳибшон. мошин мега дар хона хуб аст, яъне ки чун маска ки ҷой мераванд сум дар кура срочно мефурӯшем. ва кадоми шумо агар хеле мошин лозим аст, марамат рақамош мондагӣ маълумотот пураша аз рақамо поёмда гиред. фақат лайкотона монед аз шумо хоҳиш мекунем. мошини фурӯши навбатии сайбаъдорон Opel Astra F аст ки дар кузуфи хчб тайга аст. соли бароишаш 1997 сол аст. судишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст. мошина мега ҳолаташ беҳтарина. 4 та дискаҳои рамашкар, 4 та балонои 70%, салонош нормалия мега соза, хаддавои дорад, яъне ки магнитофон, радной краска. мошин мега дуруни шаҳр да гаштага мега соҳиб дуруни шаҳр да гаштага, яъне ки соза мега 100%. нархаш 24000 сомон, яъне ки бозам савдо ва муомилаи хуб мекунем мега дар назди капоти мошин. мошин дар Душанбе аст. нархаш
24000 сомонӣ. ба кадоми шумо агарам хатчбек лозима марамат рақамошо мондагия метавонед ки маълумотои пурра ва сатвосиша аз рақамо поём нагиред. Фақат одамони харидор мека беҳуда занг назананд, яъне кадоме ки мехарад муомила дорад. марамат дӯстон дигар маълумотша аз рақамо поёмда худтон гиред. мошини фуруши навбати сайбардон ваз 2107 молодежь неста ки соли бароишаш 1995 сола судишураш бензини холия мега соҳибшон объем мотораш 1.6 литри простой. коробкаш механикаси мошина ҳолаташ мега беҳтарин мега 4 та баллонои пачка мега 1 сола ҳуҷҷат мега дорад. хадавой салонш нормал мега радной краска ҳамин хел мошин ҳамин хела мега 100% мега бе ягон камбудӣ. срош намега мефурӯшем ёки алишаб мекунем мега. дар шаҳри Вахдат қарор айни ҳол нархаш 12000 сомон ки алиш мекунем мега ба хатчбек ёки ягон Vectra боша мега алиш мекунем болоиш мега маслиҳат мекунем мега соҳибшон. ба кадоми шумо агар ҳамин мувофиқ мебуда вариантушон агар алиш ёки сумкати ҳам арзон мекунем мега ҳам алиш ба Opel хатчбек ёки Vectra. марамат дигар маълумоту пураша аз рақамо поём буда гирен марамат. мошини фуруши навбати сайбардорон Opel Astra G аст ки соли бароишаш 1998 сола судишураш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой аст. коробкаш механикаи мошин мега ҳолаташ 100% мега 4 та дискаҳои худаш 4 та баллонои 80%, салон тоза, магнитофон радной краска мега срочна мега бо нархи арзон кати мефурӯша мега соҳибшон срочна бада мега мошин дар шаҳри Хучанди Бостония нархаш 33000 сомон ки бо ҳамира мега дар назди капот мега муомила мекунем. хай бо дӯстони азиз худтон ани када мегирен мошин тоза мега дискошам дискои зуда электропакет ҳамаш кор мекунад. кадоме ки мехарад дар назди капоти мошин яъне ки муомилаш дар ҳамонҷай ба телефон умуман савдо намешавад мега соҳибшон. марамат дигар маълумоти баша аз рақамо поём дагирен. шумо агар ҳам хеле мошини фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира магазин чизе ки барои фурӯш дорем мошин чизе ки набошад метавонед ки маълумоти пураша қатъи сурatoш дар номери имо васаб роя кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда мемонем. дӯстон ин буд 12 мошини фурӯшӣ пешкаш кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.